ин хонуми 32 солаи сокини Душанбе бо истифода аз дастгоҳи сабти пинҳонӣ хиёнати шавҳарашро ошкор кард. ӯ мегӯяд дар ҳоле ба ин амал даст зад, ки рафтори шавҳараш чанд муддат тағйир карда буд. барои аз даст надодани ҳамсар ӯ бо маслиҳати бародари шавҳараш дастгоҳи сабти пинҳонӣ пайдо кард ва асрори падари бачаҳояшро фош намуд. Панаиш бурда мондум мошинишда. Мошинишда бурда мондум, ки ҳамин да ҳақиқатан ҳамин гумони кардагим пост буда. Зан дошта. Занаш аишум 3 моҳа ҳомиладор буда. Ҳомиладор буда. Хайр бахсрих шуману қатишта маслиҳат кардем. Шума раҳда дуровардему. Ба маҷбур шудем рафт занша сар доду омад қатим пози шум қати зиндагим на рафтиста. қонунгузории Тоҷикистон фурӯш ва истифодаи чунин дастгоҳҳоро мамнӯъ кардааст ва то ин авохир дастгоҳҳои сабти пинҳониро озодона дар бозорҳои Тоҷикистон пайдо кардан намешуд. аммо ахиран чанд тоҷири бозори Корвон барои фурӯши дастгоҳҳои сабти пинҳонӣ аз сӯи мақомоти милисаб боздошт ва бо қарори додгоҳ аз 4 то 12 ҳазор сомонӣ ҷарима шуданд. Агар медонистем ҷада мемондем ки болои витрина буд. Баъде ки ҳамхе гуфтам фаҳмидем. Ки бин бор вай накардем бори фуртан шуд. Тамом дига ҳеч Чӣ чизо буданай шумо? Аммо чизе ки хомӯш мекард да фақат телефона вайшада антенаша. Аммо бутун да гуфтам ком наушники ки да гӯш мемодану ба хотири гӯш кардани сураташ телефоном да аст хича надорам ва бори ки бурда буданда. тоҷирон мегӯянд харидорони аслии дастгоҳҳои сабти махфӣ занон ва ҷавонон буданд, ки ин таҷҳизотро асосан барои назорати шавҳар ва дӯстдоштаҳои худ мехаранд. масалан чихе пинҳонӣ ба ҳаёти шахсӣ як кас дахолат мекунӣ ё ин ки ҳаёти шахсии як касро бе иҷозати вай гӯш мекунӣ. ман фақат унро баҳри ҳамон одамоне ки қонунро мешикананд алайҳи ман баҳри онҳо истифода мебаранд ё барое ки бисёр аз ҳодисаҳое мешавад ки дар зимни қонуншиканӣ одамро тӯҳмат мекунанд фақат барои тӯҳмат. дар ҳоле ки қонунгузориҳо назорати ҳаёти шахси дигарро нақси ҳуқуқ мушаххас кардааст, аммо равоншиносон мегӯянд инсонҳо ҳамеша ба донистани асрори дигарон таваҷҷӯҳ доранд ва ин ангеза онҳоро ба қонуншиканӣ водор мекунад. аммо таҳлилгарони амниятӣ бар инанд, ки дастраси умум шудани дастгоҳҳои ҷосусӣ ба ҳар шева паёмадҳои нохуб дорад. масалан баъзеҳо метавонанд ки аз ин таҷҳизот истифода бурда бархеҳоро шантаж кунанд масалан ва ба ҳамин восита онҳоро масалан маҷбур ба амалҳое созанд ки шояд ин амалҳо ҳам амалҳои ғайриқонунӣ бошад ва ба ҳамин минвол ба ҳамин восита онҳо даромад ҳам пул ҳам ба даст биёранд масалан дигарҳошон оне ки ба ин кор машғул мешаванд. сабту пахши чанд филми фаҳшо дар мавриди муллову табибони мардумӣ дар интернет, ки аз тариқи дастгоҳҳои махфӣ наворгирӣ шудааст, ин нигарониро дар зеҳни ҷомеа ҷой кардааст, ки агар касе шуморо бихоҳад сабт кунад, амнияти шумо ҳатто дар хонаи хоб низ таъмин нест.